парчами давлатӣ яке аз рамзҳои давлатдории миллии тоҷикон ба шумор меравад ва мардуми шарифи Тоҷикистон ҳар сол санаи қабули онро бо ҳисси ифтихор аз ватани муқаддаси худ ва давлати соҳиби истиқлоли хеш таҷлил менамоянд. Воқеан ҷойи ифтихор ва сарбаландест, ки имрӯз парчами давлатии Тоҷикистон дар саросари олам партавфишонӣ карда, нишона аз мардуми сулҳхоҳу тамаддунсоз ва кишвари муваффақи мо мебошад. вазифа ва қарзи шаҳрвандии ҳар яке мост, ки ба парчами давлатӣ, ин рамзи истиқлолу озодӣ, иттиҳоду сарҷамъӣ, ватандорию ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллӣ арҷ гузорем. ҳамасола дар кишвари азизу маҳбуби мо рӯзи 24 ноябрро ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ ҷашн мегиранд ва ба ин муносибат мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ баргузор мешаванд. дар клуби марказии варзиши Артеж низ тасмим гирифтанд, ки ин ҷашни миллиро сазовор пешвоз гирифта, ба ин муносибат мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намудҳои гӯштини ҷудо ва гурзбардорӣ баргузор кунанд. дар аввал муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Асрор Абдуллозода суханронӣ намуда иброз дошт, ки арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва рамзҳои давлатӣ аз ҷумла парчами миллӣ ҷузъи ҷудонашавандаи масъулияти шаҳрвандии ҳар фарди бедордили ҷомеа маҳсуб меёбад. парчами миллӣ баёнгари ҳастии давлати соҳибистиқлол, рамзи иттиҳоду сарҷамъии мардуми мамлакат ва илҳомбахши кору пайкори фарзандони содиқи вафодори ватан ба хотири пойдории дастовардҳои истиқлолият ва таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ мебошад. бояд гуфт, ки дар мусобиқае, ки ба рӯзи парчами давлатӣ бахшида шуда буд, сарбозон аз қисмҳои низомии 07-033, 08-010, 16-771, 12-019, 06-870, 09-001, 02-615, 41-008 ва 15-018 тасмим доштанд дар ин мусобиқа ширкат намуда ҳунару маҳорати худро бисанҷанд. Хушқадам Хусравов ва Ғаниҷон Ғаниев ду паҳлавони номовари тоҷик, ки яке ҷаҳонпаҳлавон ва дигаре қаҳрамони Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон гардида буданд, ҳамроҳ бо ифтихор Файзуллозода ҳамчун ситоди доварон ба ин мусобиқа ҷалб шуда буданд.
барои ширкат дар мусобиқа аз рӯи намуди варзишии гӯштини ҷудо 47 нафар сарбозони ҷудокор номнавис карда шуданд ва нерӯсанҷиҳо аз рӯи 7 вазн баргузор гардид. сарбозони дилбохтаи ҷудо дар вазнҳои 60 килограмм, 66 килограмм, 73 килограмм, 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм тақсим гардиданду барои ба даст овардани мавқеи намоён ҳунарнамоӣ карданд. яке аз рақобатҳое ки то ба вақти тиллои тӯлкашиду хеле ҷолибу диданӣ буд, ин нерӯсанҷӣ байни Рабонии Анваршоҳ ва Низомзода Мансур баргузор шуд ки ин ду ҷудокор аз рӯи вазни зери 73 килограмм ҳунарнамоӣ карда бо партофтҳои зебо ва сабқу услуби хоси худ мусобиқаро зиннати дигар бахшиданд. Рабонӣ ки ҷудогии сафед дар тан дошт, қисми низомии 16772-ро намояндагӣ мекард ва Низомзода бо пироҳани кабуд аз ҷониби қисми ҳарбии 15-018 барои ширкат дар ин мусобиқа омада буд. дар натиҷа Рабонӣ бо 2 шидо мағлуб гардида рохати даври нимниҳоиро ба Низомзода вогузор кард. умуман дар ин мусобиқа рақобатҳои тезутун ҷараён доштанд ва партофҳои зебову ҷолиб низ аз ҷониби дигар иштирокчиён низ ба назар мерасид. ҷудокори бомаҳорат ба даври баъдӣ мерафту иштирокчии камҳаракат аз ҳаққи идомаи рақобатҳо маҳрум мешуд. хусусан вохӯриҳои финалӣ хотирмон буданд, чунки сарбозон кӯшиш мекарданд ба иштибоҳ роҳ надиҳанду рақибро бо як кӯшиш ба шикаст мувоҷеҳ намоянд. нерӯсанҷии Саидалӣ Бурчинов ва Ибодулло Шарипов низ метавон гуфт аз вохӯриҳои варзишгарони касбӣ ҳеҷ фарқияте надошт ва онҳо тавонистанд ҳунари гӯштингирии худро хеле хуб нишон диҳанд. дар натиҷа Бурчинов бо ҷудогии сафед тавонист дар вазни 81 килограмм қаҳрамон шавад. дар клуби марказӣ мусобиқа шуд ки ман дар ин ҷо дар намуди гӯштинги зудо иштирок намуда ва сазовори ҷои дуюм гаштам ва аз ин ман рӯ афтода нестам ва ҳаракат мекунам ки дар мусобиқаҳои оянда иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол кунам. ман се рақиби худро ғалтондам ва дар финал баромадам ва дар финал мағлуб шудам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. аз намудҳои гӯштин ва вазнбардории чорабиниҳо ташкил карда шуд ки мо дар ин чорабиниҳо иштирок карда ва сазовори ҷойҳои намоён гаштем. мо аз ҳамчун ба сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро баён менамоем ки дар бахшида дар ҳамин чорабиниҳо мақсад бар ҳамин ҷашнҳои гуногун ба мо чорабиниҳо ташкил менамоянд. ман худ низ дар ин чорабинӣ аз намуди гӯштин иштирок намуда дар вазн сазовори ҷойи аввал гаштам. ман имрӯз аз намуди гӯштини зуд дар вазни 73 килограмм иштирок карда сазовори ҷойи дуюм гаштам. мо шукрона азо мекунем ки дар ҳама қисмҳои низомӣ ҳама шарту шароитҳо фароҳам гашта ва мо аз рӯи ҳамаи намудҳои варзиш иштирок карда сазовор ҷойҳои намоён мегардем. бояд гуфт ки намуди варзишии гурзбардорӣ низ дар байни сарбозон хеле маъмул аст ва қисми зиёди онҳо маҳз ба ин намуди варзиш машғул мешаванд. мусобиқаи гурзбардорӣ низ мисли мусобиқаи гӯштини ҷудо бо шавқу шӯр ва ҳаяҷони зиёди сарбозон баргузор шуд ва итминон меравад ки он то дер боз дар хотири онҳо боқӣ хоҳад монд. дар ин намуди варзиш ҳомиёни ватан ба 5 вазн ҷудо гардида гурзеро ки 24 килограмм вазн дошт то ҳадди тавони худ ба боло бардоштанд. курсанти донишкадаи ҳарбӣ Равшан Норов ба дигар рафиқони худ исбот кард ки бо зувони обутобдида ва боқувват дораду бо дасти рост 60 маротиба ва бо дасти чап 41 маротиба онро боло бардошта бо шумораи умумии 101 маротиба дар вазни 90 килограмм сазовори мақоми аввал гардид.
маросими ҷоизасупории мусобиқа низ дар сатҳи хуб баргузор гардид ва медалу ҷом ва ифтихорномаву тӯҳфаҳоро сардори клуби марказии варзиши артиш полковник Рустам Шокирзода ва муовини сардор подполковник Шербек Боқизода барои ғолибон тақсим карданд. миёни гӯштингирон дар вазни 60 кг Ҷаҳонгир Акобирзода 66 кг, Меҳровар Ахмедов 73 кг, Сироҷиддин Давлатзода 81 кг, Саидали Бурчинов 90 кг, Дилшод Давлатов 100 кг, Фариз Гадоев ва ҷамъи 100 кг Ҷамшед Саноев сазовори мақоми аввал гардиданд. дар вазни ҷамъи 100 кг аз намуди гӯштини дзюдо иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гардидам. фарқ аз ин мусобиқа буд дар мусобиқаҳои пештара низ иштирок кардаед? бале, ман дорандаи медали нуқраи чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини кураш мебошам. ҳамчунин дар дохили тоҷикистони худамон 2 маротиба сазовори медали нуқра ва медали биринҷии чемпионати ҷумҳурӣ гардидам. тӯли 1 солу 9 моҳ шуд ки хизмат мекунам ва дар ин давоми хизмат ман 16 маротиба сазовори ҷои аввал гардидам. миёни гурзбардорон дар вазни 60 кг Юлдош Туюнов 70 кг, Манучер Шарипов 80 кг, Рухшод Шоҳзода 90 кг, Равшан Нуров ва ҷамъи 90 кг Додоҷон Нуров қаҳрамони мусобиқа гардиданд. майдони варзишии артиш бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқа аз намуди гӯштини миллӣ ва намуди гурудбардорӣ гузаронида шуд. ман дар ин мусобиқа иштирок намудам. аз намуди гурудбардорӣ дар вазни 90 кг ҷои якумро ишғол намудам. ифтихор мекунам ки дар ватани худ хизмат мекунем ва мехоҳем ки дар оянда номбардони давлати худ ва ватани худ бошем. тӯли 4 сол мешавад ки дар қувваи мусаллаҳ адои хизмат менамоям. мехоҳам ки дар оянда афсари бонангу номуси ин давлат шудам. дар мусобиқае ки байни донишҷӯён ва қисмҳои ҳарбӣ баргузор мегардад иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намудистам. аз рӯи нишондоди dastavӣ дастаи қисми низомии 0802 мақоми сеюм, дастаи қисми ҳарбии 0901 ҷойи дуюм ва дастаи қисми ҳарбии 06 870 қушунҳои зудамал бо ба даст овардани медалҳои бештар сазовори мақоми аввал гардиданд. имрӯз мусобиқаи варзишӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси фармоиши вазири мудофиа гузаронида шуд. дар ин мусобиқа мо дида баромадем бачаҳое ки сарбозони қисмҳои ҳарбии гарнизони Душанбе ба ин мусобиқаи варзишӣ хуб тайёрӣ диданд ва худшона аз тарафи варзишӣ хуб нишон доданд. мо дар асоси нақшаи солонаи клуби марказии варзишии артиш мусобиқаҳои варзишӣ бахшида ба ҷашнвораҳо ташкил ва мегузаронем ҳар сола. мусобиқаи имрӯзаи мо аз намудҳои гӯштини дзюдо ва гурзбардорӣ бо санги 24 кило гузаронида шуд. бор як чизи дигара гуфтанӣ ҳастам ки бо наздикӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи варзишӣ аз намудҳои гӯштини дзюдо, волейбол, футбол
гузаронида шуд байни сохторҳои қудратӣ. Дар ин байни сохторҳои қудратӣ мусобиқаи варзишӣ аз намуди дзюдо вазорати мудофиа худшон беҳтарин нишон дода ҷойҳои намоёнро гирифтанд ва даставӣ ҷои якум шиданд. аслан дар байни ҳамин қисмҳои низомии мусобиқаҳо дар чанд муддат баргузор мешавад? ин мусобиқаҳо бахшида ба ҷашнворҳо гузаронида мешавад. Бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва гузаронида шуд. Ина баъд аз он бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд ва ҳамхел гузаронида. Сол ба сол мусобиқаҳо дар сатҳи хуб гузаронида шудааст ва сарбозони хизматчиёни ҳарбӣ ба ин мусобиқаҳо сол ба сол хушрӯ тайёридааст ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам ҷо гирифта ҷоизадор шуда омадаистанд. бо дастгирии сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳо дучанд хубтар ва беҳтар гузаронида шуда истодааст. Дар қисмҳои ҳарбӣ бо таҷҳизотҳои нави замонавӣ таъмин карда шудааст. Қисмҳои ҳарбӣ ки сарбозони қисмҳои ҳарбӣ ва афсарони қисмҳои ҳарбӣ танқисӣ намекашанд ки бо варзиш шуғл намоянд. дар охир мусобиқае ки ба рӯзи парчами давлатии Тоҷикистон бахшида шуда буд бо замзамаи яке аз муқаддасоти миллӣ суруди миллӣ ба итмом расид.